дуруди бепоён, ҳамдиёрони азиз, кадбонуҳои меҳрубон, дӯстони ман. имрӯз барои шумо орд бирёни тоҷикӣ мо отала ҳам мегӯем, дар минтақаи мо отала мегӯянд дар ваҳдат, ва барои шумо орд бирёни тоҷикӣ мепазам. Дар олмон ҳастам ва мехоҳам ки каме боз хӯрокҳои тоҷикиро низ нишон диҳам. Барои ин орд тухм, намак, шир лозим аст. Аввал ордро дар каме равған мезирбонем. шумо вобаста ба меъёр, яъне ки таносуби хонаатон, ки чӣ қадар нафаранд, метавонед ки орд андозед. Зиёда аз 2 қошуқ зиёд, 4 қошуқ, 12 қошуқ, вобаста ба он ки чанд нафар ҳастед. Ман 6 қошуқ меандозам ҳисоб карда. каме намак илова мекунем ва мекобем, ва вақте ки мо ордро меандозем, аз сари дег дур шудан мумкин аст. Фақат кофтан лозим аст ки таги дег насӯзад. алов бояд баланди бад ҳам набошад. акнун шир илова мекунем. Ман 2 қити шир илова мекунам, истифода мебарам, ва боз каме об ҳам истифода бурдан мумкин аст. шумо метавонед ки фақат бо шир пазед ё ки каме об ҳам андозед. бо шир бамаззатар меояд, вале об ҳам андохтан мумкин аст. Ман баъзе вақт бе шир атола мекунам, ки ҳоло як рӯзи дигар шуморо бе шир, бо ордбирёни бе шир шинос мекунам, ки ин барои он нафароне аст ки ширро дӯст намедоранд. имрӯз мо меҳмон дорем субҳ, барои ҳамин олмониҳо омадагӣ ҳастанд, як хонавода. Барои ҳамин 3 қутии ширро низ истифода бурдам. акнун 2 дона тухмро майда карда дар вақти ҳоло наҷӯшида истодааст, вақте ки ҳоло хунуктар аст, илова карда мекобем. дар баъзе минтақаҳо тухмро истифода намебаранд, вале дар минтақаи мо дар ёд дорам ки ҳама вақт тухм медохтанд, дорчинӣ медохтанд, умуман ҳар хел чизо, масалан пиёз катӣ мекарданд. Барои одамое ки грипп ҳастанд фоида дорад. шумо метавонед ҳатто пиёзро ҳам андозед. тухм ҳам фоида дорад. фаромӯш накунед ки бисёр кофтан лозим меояд.
дӯстони азиз, ордбирёни мо тайёр шуд. Марҳамат, як косаи барои шумо ҳам кашам. ин бисёр субҳонаи хуб аст ва он нафароне ки дандондард ҳастанд, гулӯдард ҳастанд, бисёр фоида дорад. ман инро аз таҷрибаи худам мегӯям. дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунам ва умедворам ки лайк монданро ба гуфти бобои Мерган фаромӯш намекунед.